ادامه برنامه جمعیت دارای مسئولیت محدودی Akia Авесто Автоматив Индастри фаъолияти худро му январи соли 2018 оғоз намуда дар муддати кӯтоҳ тавонист аввалин автобуси истеҳсол намудаашро ба намоиш гузорад. Корхонаи мазкур дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Akia Авесто Автоматив Индастри ба иттимом расонида шуда, ҳамчун ширкати муштарак аз ҷониби ширкати ватанӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авесто гурӯҳ ва ширкати тиҷоратии туркии Улишем таъсис дода шуда, баҳри расидан ба ҳадафи миллӣ эълон гардида дар самти саноати кунонии кишвар роҳандозӣ шудааст. Гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. Аввалин истеҳсоли автобус дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар корхонаи Akia Авесто Автоматив Индастри истеҳсолкардашуда ба намоиш гузошта шуд. Тибқи маълумот, корхонаи иқтидори истеҳсоли автобусҳоро дар як сол то 300 адад расонида, шумораи кормандон аз ҳисоби мутахассисони маҳаллӣ на кам аз 200 нафар хоҳад шуд. Дар корхонаи мазкур 6 хатти истеҳсолӣ мавҷуд аст: хатти кафшергарӣ, хатти таҳрангмолӣ ва рӯпӯшкунӣ, хатти рангуборкунӣ, хатти басту банди механикӣ ва электрикӣ ва хатти назорати ниҳоӣ сифат мебошад. дар рӯзи ба намоиш гузоштани аввалин автобуси истеҳсоли Тоҷикистон роҳбарони вазорати идораҳо, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳри Душанбе, сафирон, намояндагони ташкилотҳои байналмилалӣ ва бахши хусусӣ иштирок доштанд. мақсад аз ташкил кардани чорабинӣ ин муаррифии имкониятҳои имрӯзаи соҳаи истеҳсолот ба хусус муаррифии расмии автобуси истеҳсолкардаи Тоҷикистон ба намояндагони шарикони рушд мебошад. маҳз бо заҳмату кӯшиш ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ба ҷаҳониён муаррифӣ гардида, маҳсулоти истеҳсолшаванда ба содирот нигаронида мешавад. бояд гуфт, ҳаҷми сармоягузорӣ барои бунёд ва ба роҳ мондани истеҳсоли воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ мусофирбар зиёда аз 100 миллион сомониро дар бар гирифтааст, ки сармоягузорӣ марҳила ба марҳила идома дода мешавад. баробари ба фаъолият оғоз кардани корхонаи Akia Авесто Автоматив Индастри барои расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонӣ бо сурати мамлакат қадамҳои устувор гузошта шуд. мавриди зикр аст, ки танҳо дар фурсати кӯтоҳ ба мутахассисони маҳаллӣ бо кӯмаки мутахассисони касби туркӣ муяссар гардид, ки муҳлати банду басти як адад автобусро аз 6-7 рӯз ба 1.5-2 рӯз расонида шуд. маҳз баланд бардоштани саҳҳияву малакаи мутахассисони маҳаллӣ барои сари вақт бандубаст ва тибқи тартиби муқаррар гардида споридани автобусҳо ба корхонаи коммуналии шаҳри Душанбе имконпазир гардонид. муддати як сол аст, ки шумораи автобусҳои ворид гардида ва дар ҳудуди кишвар бандубаст гардида дар хатсайрҳои пойтахт ба хизматрасонӣ ҳамлу нақли сокинон ва меҳмонони пойтахт равона гардидааст. автобусҳои бандубастшуда ва истеҳсолшаванда мутобиқ ба меъёрҳои стандарти байналмилалии Евро 5 барои муҳаррики ширкати бонуфузи Мерседес Бенц ва муҳаррики ширкати олмонӣ Заҳнрад Фабрик, инчунин тамоми қисмҳои эҳтиётӣ ва васлу насбшаванда бо кафолати махсус ва сифати баланд аз ширкатҳои номдори туркӣ харидорӣ карда мешавад. тибқи нақша дар назар дошта шудааст, ки марҳила ба марҳила 5 намуди воситаи нақлиёти ҷамъияти мусофирбар истеҳсол карда мешавад. дар мадди аввал автобуси дохили шаҳрӣ бо дарозии 12 метр ва бо ғунҷоиши 98 нафар мусофир, ки дар он 26 ҷои нишаст ва 72 ҷои ғайринишаст истеҳсол гардид, имрӯз муаррифии расмии он анҷом ёфт. яке аз хусусияти рақобатнокии автобусҳои истеҳсолшаванда дар он аст, ки ҳамаи моделҳои автобуси тамғаи Akia бо истифода аз технологияҳои муосир истеҳсол карда мешаванд, ки ин ба кам намудани вазни умумӣ оварда расонида, аз ин ҷиҳат сарфакунӣ, хароҷоти сӯзишворӣ ва ҳифзи муҳити зист, инчунин моҳлати истифодабари автобусҳо зиёд мегардад. фаъолияти корхонаи муштарак бо мақсади қонеъ намудани талаботи имрӯзаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо маҳсулоти истеҳсолшаванда ва содирот намудани он ба кишварҳои минтақа мебошад. татбиқи бо самари лоиҳа имкон медиҳад, ки барои расидан ба ҳадафҳои муайяннамудаи ҳукумати мамлакат дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҷиҳати ба кишвари индустриалӣ аграрӣ табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат менамояд.